дастаҳои футболи то 17 солаи Исфара ва Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба бозии ниҳоии мусобиқаи ҷумҳуриявии Лигаи Умедро хат гирифтанд. Ба ин даври мусобиқа роҳ ёфтани ду даста аз шаҳру ноҳияҳои дурдасти кишвар гувоҳи он аст, ки футбол дар минтақаҳо низ рӯ ба рушд дорад. бохӯрӣ миёни ин ду тими футбол ки аз ҳисоби бозигарони 17 солаи шаҳри Исфара ва ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мураттаб шуда буданд, ҷолибу диданӣ сурат гирифт. вақти асосӣ бо натиҷаи мусовӣ 1-1 ба охир расид ва дар задани силсила зарбаҳои 11 метра бошад, бозигарони дастаи Исфара бо ҳисоби 4-2 ғолиб омада барандаи ҷоми Умед дар соли 2020 гардид. мақоми сеюми ифтихориро дастаи то 17 солаи Истиқлол ба даст овард. марҳилаи аввали дар вилояти Соғ ҷои насиби ҷои дуюм гашта рохат ба ваи бози мусобиқаи республикавӣ гирифтем. дар мусобиқа дар гурӯҳи дуюм бозӣ карда дар байни 5 даста ҷои якум гирифта ба қисми финалӣ буромда дар нимфинал дастаи Истиқлолро шикаст додем ва дар финал дастаи Арали ба ахира тариқи ҷаримаи 11 метра буридем, лоиқи мусобиқа гаштем. инчунин аз ин фурсат истифода бурда ман барои ташкилкунандагон Федератсияи футболи ва Республикаи Тоҷикистон миннатдори самимии худро баён кунам, ки чунин мусобиқаи як бонуфузро ташкил кардан, ки барои ришду равои футбол дар миқёси ҷумҳурӣ як такони бисёри бузург мебошад. баъд аз анҷоми бозии ниҳоӣ маросими мукофотсупорӣ доир гардид, ки дар он роҳбарияти Лигаи кӯдакону наврастони Федератсияи футболи кишвар ва ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода иштирок намуданд. дар ин замина Лигаи футболи кӯдакон ва наврастон беҳтаринҳои мусобиқаро низ дар мавқеъҳои гуногуни майдондорӣ бо ҷоизаҳои хотиравии махсус қадрдонӣ намуд. дар ниҳоят дастаи Истиқлол мақоми сеюм Арал зинаи дуюм ва Исфара бошад, мақоми аввалро ба даст оварда ҷоми Умедро моли худ сохт. ба тамоми бозингарону мураббиёни дастаҳо медалу ҷоми мусобиқаи Лигаи Умед 2020 миёни футболбозони то 17 сола тақдим карда шуд.